салом алейкум. Чи априлж варш чи ин чи гуфтани гап нафаҳмидам. ин чи хеле ном бошад? алейкум салом ва раҳматуллоҳ. ҳамун сахраи кардагии чизи мо ҳами хеб буда. Миram сахра мо соз намефаҳмем ша ростиш. фаҳмуш. номатон чи аст? исматон чи аст агар махфӣ набошад? Шариф. Амин Шариф исми хеле хуб ҳаст. мо ростиш ина ватан дем оли свет пветам ку ина мурд. Дида истудам торик аст. Свет пветам мурд. Кош свети хонаи ӯ бадбахтои фиръавно мемурд. Ки ваёам ҳис мекардан ки чӣ гуна мақсад торикӣ чӣ гуна эҳсос дора. хоб баъд як чизи дига гуфтаниям. мавзӯи моро медонед? Хабардор ҳастен? Пайгирӣ кардагин? Оиди чи аст мавзӯ? Виҷдон. озодии виҷдон. қонун дар бораи виҷдон. имрӯз ман мехоҳам назари мардумро гирам оиди озодии виҷдон. озодии виҷдони бародаре ки нав гав зад ростиш. ин бародаре ки нав гав зад аз танаи озодии виҷдон. хоб ин бисёр гапҳои муфид гап зад. озодии виҷдон гапҳои бисёр беҳтарин гап зад. баъд ман ҳамин бародара коли тамошо дошта бошам ман пешниҳод карданим ҳамин гуна бародарода ба истилоҳи хиди ҳамиё ё ки ба истилоҳи худмонам бигӯем шери нар, яъне ки ҳамин бародарое ки гапзан ҳастанд, ҳамин бародарое ки агар ба илми бигем пешравӣ гап занем мафкурадор ҳастанд, ино ҳамино як пешниҳод кунанд ки чӣ бояд кард. на ин ки мақсад пас задани миллат, пас задани мисол ҷомеаву ба ақиб рафтан, ба пеш, ба хотири ба пеш рафтан чӣ бояд кард гуфтанда кор. фикри чӣ бояд карда. аз худи шумо сар мекунем апа, аз худи шумо, яъне ки чӣ бояд кард. ягон идея, ягон мақсад фикре ки ягон роҳеро ки ёфтанда кор ки шикасти ҳамин фиръавн, шикасти ҳамин чӣ бугум мақсад фаҳмиди? мақсад ки ягон идея, ягон пешниҳод кунед шумо. ҳамин шумо бар ин мақсад одамое ки мисол миллати тоҷик дора, ина ба монанди мисол шумо, ба монанди ина мисол ин бародар, ба монанди ина бо бачаҳое ки ҳастанд Европа ва ё ҳамин шумо сарҷам як идея бироре, як фикр чӣ бояд кард. мақсад ҳама мақсад пешниҳод куна, ҳама пешниҳод куна шумода ки мақсад шумо як рӯзеро таъин мекунед, шояд ки мақсад ба хотири мардум инқилоб кардан бихезанд. хоб як рӯзеро таъин мекунед ки шояд бихезанд. асосан дар инҷа мардуми Россия вобастагӣ дорад. аксарияти мардуми ҳамин Россия муҳоҷиро бихезанд, агар бихезанд дар ҳол ҳамун рӯз як мақсад хела як хезанд, як шӯрише бардоранд ки мо мақсад чизи химон безорӣ аз ҳамин государства химон ҳамин госдумаи Тоҷикистон мо безорӣ хезан як рӯзе. аки Шариф, ман шуморо фаҳмидам. шумо аз дохили ватан ҳарф зада истодаен, айни ҳол дида истодам ки свет надорен. дуруст? бале. ман мавзӯи ман озодии виҷдон аст. оиди свет шумо ба ягон ҷо ана худатонро мегирем. шумо ягон кор карда тавонистед масъалаи свет. барои чӣ шумо бесвет шудаед? барои ба ягон ҷо муроҷиат кардем ки ман мурдаги не вай света меган ку ино дурӯғ меган. охи ё дарди дили мардума ҳаққонӣ намерасонанда. яъне ки ё ин сол мегардан меган ки об кам шуд, мақсад сабаби об шуд, ин солаш дар ҳоли богаштан ки мо таъмир фалон ҷора кардеседан, аз сабаби фалон ҷора таъмир кардан, беҳмадонҷо кардан, сари қавша кардан, бо ҳамин сезон бо ҳамин света ягон моҳе медизан метиян. света наканес метияну ямо ду моҳ медизан. не метиян ямо ду моҳ ё умниян ямо ду моҳ медизан. света боҳнаи таъмирот мекунанд. зато як моҳ ду моҳ ё миллиард ҷамъ мекунанд. барои чӣ таъмир фақат дар фасли тобистон мешавад? шумо гуфта истода ки шумо пешниҳод кунед, мардумро ҷамъ кунед. шумо гӯед ки дар фалон рӯз дар фалон ҷо равен ҷамъ шавад. дуруст, мо дар берун ҳастем.
барномаи ман аслан ма барномаи яктай ҳамира гуфтум, ма я ҳами пешниҳодавлӣ гуфтум, як идеяро гуфтум ки мақсад барномаи шояд ман ҳами хел ҷамъ кунӣ. ака инро бибинед, шумо инро бибинед ки ина худ шумо мард ҳастен, дар дохил свет нест, айни ҳол мардум мушкили калон доранд. худи шумо чӣ кор кардем? ина худи шумо барои масъалаи пайдо кардани барқ ягон кор кардем? ба ягон ҷо муроҷиат кардем? ягон дари ҳукумате рафта гуфтем ки барои чӣ светим, барои чӣ ман бебарқ нишастам? пули барқро пардохт мекунед? албатта мекунен. барои чӣ барқ надорен? шумо моро гуфтаистед шумо даъват кунед, шумо рӯзашро муайян кунед, дуруст? лекин шумо он чие ки майда фақат барқ, барои барқ шумо ҳоло даъват карда, барқро шумо рафта ҳаққи худро талаб карда натониста истодаед. не намеша охи мақсади чӣ намешад? не мо кида мегӣ намеша, барои ки ина мо гуфтем дорен. шумо метавонед рафта талаб кунед ки ман маблағи барқро пардохт карда истодам, дуруст? барқи маро ин ҳар сол ё ин ки чӣ мешавад тирамоҳ ё мекунанд таъмир. бале шумо талаб намекунед. аз дохил исла талаб кунед. шумо берунро нигоҳ накунед, шумо талаб кунед. ман нагуфтам шумо ягон сохти конститутсиони вайрон кунед, ҷиноят кунед. ман ҳеҷ нагуфтам. ман фақат гуфтам ки ҳаққи худро талаб кунед. он чие ки шумо гуфтед шумо бояд ҳаминҳоро кунед, шумо бояд даъват кунед мардумро дар як рӯз ҷамъ кунед барои нобуд кардани фалон ё президент ё дигар чӣ. дар ҳолате ки мо барқро талаб карда наметавонем, он чие ки асла ин чизи элементарни гуфтам мумкин аст. бале карда натавониста истода. баъд мардум аз берун чӣ кор карда метавонад? мо ҳаққи худро талаб карданро ёд нагирифтагем. мо наметавонем талаб карда. он чие ки барои мо иҷа апа иҷа як чӣ аст да, як чиз. аку ҳоли шумо мақсад адвокат, мақсад ман фаҳмидам шумо системаи мисол юридически системаи мақсад илми дунявӣ қати созеду, ҳоли ман намедонам шуморо иҷа илми таърихӣ қати биёрум агар, яъне ки даврае буд ки мақсад охир саҳобаи паёнбар дига у вақтам давраи демократия шида буд. ҳамун вақтам вақте ки хестанд ҳаққи ҳуқуқи чуна дифоъ карданда, чандин таошона ба қатл расондан, нашид як чандташ давлатҳои Яман гирифт, давлатҳои мақсад дига давлатҳо гирифтанд саҳобаи паёнбар. баъд нашуд айдими ҳаваё ба монанди иззат амона ки айдимаш одам мондан дарёфт дастрас карда оварданаш, яъне айдимаш одам мондан ки бигиранд биёранша. айдими ҳамун саҳобаи паёнбар одам рӯӣ карда ки ҳамуоро абрадан барбигардонад ватан. ана ҳамун давра дар ҳамин нақшаҳо буд. подшоҳи ҳамун давра дар муроҷиат кардан, киё муроҷиат кардан? ҳам соҳибаи паёнбар. ӯро ки меган муҳоҷир меган, ба монанди ҳамун мардумое ки дар Россиянд. ҳоли ман ҳамода чикаистам. барои чӣ? барое ки ва ё дар уҷо муроҷиат тонистанд карда. барои чӣ? барое ки озодии сухан дар ӯ давлат буд, дар ӯ давлат буд. дар давлати худшон набуд озодии сухан. дар иҷо озодии сухан ҳар касе ки мебурояд просто ҳаққи худро талаб кунад, ту ягон чиз дига нагӯ. ту ҷода хоини миллат чӣ мегирӣ? унвон мегирӣ. мефаҳмӣ? ира ҳамат медони апа ки дар иҷа сухан гуфта наметавонӣ. ба ҳамин хотир мо единствени такя ба мардуми муҳоҷир дорем ки ва ё давлатҳои ҳадди ақал ӯ Россияшам ку як чӣ меган диктаторская, не ки ҳадди ақал дар ҳамун ҷаҳан каме бошад як 60-70% озодии сухан ҳаст ки ҳамин рӯз агар як бихезан инқилоб кунанд, дарав телеграмма, телевидение, тамоми чизо ахборотҳо мақсад хабардор мешаванд. дига сиёмка пиёмка дига як зарбаи калон мешавад давлати исида. ин давлати исида як зарбаи калон мешавад. шояд ки ай тарси ҳароси мисол ай шармандагиву хиҷолата шояд ба дига светам шавад, шояд ба дига мисол свет шавад. барои он ки ами озодии сухан, озодии виҷдон, озодии дин, ин ҳамаш вобастагӣ дорад. озодии афкор, эътиқод вобастагӣ дорад. дуруст? мо аввал бояд даъво талаб карда тавонем. медонем?
ҳаққи худро талаб карда тавонем. туғрӣ меге апа, туғрӣ меге ӯ ин давлатҳои Средни Азия ба ҳамаи мо маълум аст, ки давлатҳои Средни Азия, на ин ки Тоҷикистон, ҳамин Средни Азия давлатҳои яке аз давлатҳое аст, ки ин давлатҳо бисҳолҳо ақибай ва ин давлатҳо да ҳукмронӣ подшоҳиай. сохтори подшоҳӣ чӣ меган? сохторҳои подшоҳӣ меган, чӣ меган? Ана ҳамин гуна аст. дар иҷа намешава озодӣ сухан кард, дар иҷа намешава ҳаққи худ талаб кард. ҳаққи худ даъват ба лақаб мезананд, ҳаққи худро талаб мекунӣ. Чӣ бояд кард ки мо ҳаққи худро талаб бояд единственный роҳ бояд мо мақсад чӣ дорем? Гуфтем ку ҳадақал 1 миллион 2 миллионе ки шахсиятҳое ки дар берунаи кишваранд такя ба ҳавоё тамом. ҳавоё дар ҳамун ҷа барои ки зану фарзанди ҳамво да ҳамин ҷа. ҳавоё дар ҳамун ҷа озодӣ ки ҳаст, мехезанд дар ҳамун ҷа овоз баланд мекунанд, садо баланд мекунанд. дар ҳол ваёра телевидение ҳамун лаҳза пайдо мешавад, ба навор гирифта вести ахборотҳо тамоми расонаҳои Россия дигар нишон метиҳад, ки мақсад мо Таҷикистон ҳастем, мақсад ҳама хестанд, мақсад мисол да охи примерно шумо мара фаҳмидем. Примерно ҳамин виҷдон мондааст ака? дар мардуми мо худ виҷдон мондааст? Виҷдон ака мардума умуман мемонем як тараф, ин дигар тарафи масъала аст. ҳамин виҷдон дар ба фикрам аз овозатон шумо анча одами солида ҳастен, рӯзгордида ҳастен. виҷдон мондааст дар мардуми мо? қонун ҳаст. виҷдон агар бигем ки ака ҳамаи мардума иҷа гунаҳгор карда намешавад, аз рост ки мақсад мардуми Тоҷикистон на ин ки мардуми ҳамин мусалмон новобаставай мақсад дар чӣ мақсад шароите ки боша, албатта ӯ виҷдон дора, вале мақсад ба монанди чӣ меган интихобот агар 50% не 49% фалонӣ гирифт вай мегзарад. Ба ҳамин сабаб мо ҳамира гуфтанем ки мардуми мода дига 80%-ш бевиҷдон шудагиай. аз ҳамин сабаб 20%-ш ки мондагиай ура дига бевиҷдон мегӣ. ура дига бевиҷдон мегӣ. ҳаст, яъне ки нест. виҷдондор ҳаст, кам 20-30% ба зур мондагиай, ура дига бевиҷдон мегӣ. ҳисоб карда намешавад. Не, ба шумор мондагиай. дига ба шумор ки монд, вай дига бевиҷдон мешава усш. ҳаст, чӯ нест? ҳаст, камай. ҳозир виҷдон мешавад. айни ҳол бебарқ намештед. бале 100% мегӣ апа. 100% мегӣ. фаҳмо. ака шуморо гӯш кардем, фикри худро баён кардед. ташаккури зиёд ба шумо. зинда бошед. лекин аз ҳуқуқи худ талаб карданро ёд гирен. талаб кунед. рост мегӣ. 100% мегӣ ва ман шуморо ҳамин як бигем камакакам боша мақсад тавсия медиҳем ки ин роҳи шумое ки роҳе ки мақсад пеша гирифте, ин роҳ чӣ роҳи хатаре ҳаст, бисёр фишорҳое мешавад, вале шумо фаромӯш накунед ки чӣ роҳи даъвате ҳаст ин роҳ, яъне ки чӣ роҳи хубе ҳаст. аз ин сабаб ин роҳа идоматие агарчанде хорухаст дар пеш аст. яъне ки роҳи шумо бениҳоят роҳи вазбин аст. мо бениҳоят хурсанд шудем ки бо як шахси дигарам пайдо шуд ки ҳаддиақал дарди мардума мақсад дастгирӣ мекунад. саломат бош апа. саломат бош. ман ҳуқуқшинос ҳастам. ман бештар мехоҳам дар мардум. ман шинохтам. ман мехоҳам ман ҳуқуқшинос ҳастам. мехоҳам оно хабардор бошанд ва дифоъ карда тунанд аз ҳуқуқи худ. ва шумо просто так наёмаде. шумо просто так дар ин минбар наёмаде. шуморо Аллоҳ овард дар ҷои иззат.